нозия аз бистари хобаш тарсида бедор шуду аз ҷой бархеста зери лаб дам ба дам гуфт: астағфируллоҳ, худоё худат нигаҳбон шав. лолаи сиё дар хоб табираш чӣ бошад? чаро рӯи қабри модарам шабеи худам духтареро дидам ки тақсими ду кафон ба ман монанд аст. худоё дилам сиёҳ шуд. нозия баъди дасту рӯяшро шустан ба назди тиреза омаду гулҳои тупакдонро об дод. дар зиндагӣ баъд аз модараш ҳамин гулҳо ҳамрозу ҳамдами рӯзҳои танҳоияш буданд. инаш мехчагул аст, дигараш гули шабу рӯз аст, савумаш лолаи кӯҳӣ. аммо чаро лолаи сиёҳро дар хоб дидам? мегуфт худ ба худ нозия. нозия гулҳоро об доду худ ба Фарид занг зад. Фарид гӯширо хеле дер бардошта бо овози хира ҷавоб дод: лабай тинҷӣ аст? саҳари рӯз ба ман занг задӣ? ҳа, як хоби аҷибе дидам. ҳам ғамгин шудаму ҳам хурсанд. нақл кунам? ман ҳоло хоби шабамро нагирифтаам. Фарид сардакак хайр гуфту гӯширо гузошт. нозия гӯши дар даст ҳайрон меистод. аҷабо, одамро ин қадар шинохтан мушкил будааст. мегуфтанд ки дар дунё мушкилтарин илм илми одамшиносист. бовар намекардам. аммо ҳоло рафтори Фаридро ки солҳои пеш мешинохтамаш дида ҳайрон мешавам. чӣ гуноҳ карда бошам? моҳҳои наздик тӯи арӯсии ман бо Фарид баргузор хоҳад гашт. аммо ӯ кин чӣ хел озурдаву парешон аст. гӯё ки маҷбурӣ ӯро зан дода истода бошанд, норозӣ бо ман гап мезанад. барои чӣ хел бошад? нозия ҳарчанд тамоми саҳифаҳои зиндагиашро тагурӣ кунад ҳам ягон гуноҳашро намеёфт ки боиси ранҷиши Фарид шуда бошад. муҳаббати ман нисбати ӯ самимист. охир ман ӯро дӯст медорам бо тамоми ҳастиям. Фарид бошад ин дам баъди гӯширо гузоштан аз бистари хобаш бархесту сигор кашид. аз дил гузаронид ки чӣ тавр ба нозия фаҳмонад ки дилаш аз ӯ сард гаштааст ва тоқати шунидани масхараи ҷӯраҳояшро надорад. Фарид аз ҷӯраи ҷониаш шунид ки нозияро дар тарабхонаи бошгоҳи шикорчӣ бо марди бегона дидааст ки мерақсад. Фарид медонист ки ин ҷӯрааш дурӯғ намегӯяд. аз нозия пурсон шуд ки ту дар тарабхонаи шикорчӣ будӣ? нозия гуфт ки не, набудам. аммо боз як ҳамсабақи дигараш хабар овард ки арӯзшавандаатро дидем ки дар як гӯшаи истироҳатии варзоб хизмати 2-3 мансабдорро иҷро мекарду ба ҳайси пешхизмат он ҷо бурда буданд. ин хабари шум қалби Фаридро дукафон кард. сари рашку ғазаб рафта нозияро куштанӣ буд. аммо нозияро сари болини модари дами марг қарор доштааш дарёфт. барои ҳамин ин гуфтугузорро муддате мавқуф гузошт. акнун тамоман бо нозия гап зада намехост. дишаб як дӯсти дигараш акси нозияро бо либосҳои аврупоӣ ки хело зебанда менамуд дар тарабхона ҳангоми рақскуниаш гирифта ба ӯ оварда тариқи телефони мобилияш нишон дод. Фарид аз дидани акси нозия қариб ки аз ақл бегона гардад. акнун ният кард ки баъди маъракаи чили модарашро гузаронидан ба нозия рӯйрост мегӯяд ки ман туро ба занӣ намегирам, ё беҳтараш барои ишқи ӯро аз дил баровардан ба муҳоҷират мераваду дигар ӯро ба ёд намеорад. ин бадтарин ҷазо аст барои нозия. нозия баъди маъракаи чили модарро гузаронидан аз хоҳари Фарид фаҳмид ки ӯ ба муҳоҷират рафтааст. ҳайрону озурда аз хоҳарзодаи ӯ пурсид ки чаро ба ман чизе нагуфт, ҳатто хайрухуш накард. намедонам апа, шояд нахост ки дили шумо ганда шавад. не, инҷо дигар гап аст. шояд ӯ ба дигаре дил басту маро аз дилаш партофта рафт. намедонам апаҷон. ишқам агар баъзе вақтҳо самимӣ набошад кӯҳна мешавад. охир баъди марги модарам ин дуюмин зарба аст ба ҳаёти ман. нозия аз хоҳарзодаи Фарид илтимос кард ки рақами телефони мобилии бародарашро диҳад. апаҷон, ҳоло занг назадааст. ҳамин ки занг зад ман мегӯям ки ба шумо занг занад. нозия боз гаштаву баргашта фикр кард ки чӣ гуноҳ карда бошад. Фарид ба назди тағояш ба шаҳри Хабаровск омад. ҳушу ёдаш ба нозия банд буд. аммо ҳамин ки акси нозияро дар тарабхона ба хотир меовард, дилаш сип сиёҳ мешуд. ӯ барои он роҳи муҳоҷиратро интихоб кард ки боз ба куштори азизи дилаш даст назанад, чунки хиёнати арӯзшавандаашро бардошта наметавонист. беҳтарин роҳ барояш сафар ба дигар шаҳр буд, то набинаду насӯзад. нозия 6 моҳ интизорӣ кашид.
аммо Фарид боре ба ӯ занг назад. Нозия дарун месӯхт. хаёлаш ки ин дунё бе Фарид барояш маъние надорад. мехост ки ба назди Фарид ба Русия биравад. вақте ки ба хонаашон модари Фарид омада гуфт ки фотиҳаро гардонданӣ аст, ҷон гӯё аз дасту пойҳои Нозия баромад. ашки чашмонаш ӯро дигар тарк намекарданд. сабабаш чӣ бошад холаҷон? ман намедонам духтарам. моро агар тавонӣ бубахш. ин хоҳиши Фаридҷонам аст. Нозия ба ин зарбаи тақдир тоб наоварда рангу рӯяш зард шуд. аз ғами ишқи Фариду бевафоии ӯ қалбаш дард мекард. рӯзе як дугонааш гуфт ки Нозия ин қадар ту хапак метофтию, аммо дар асл бало будаӣ? Нозия дар тааҷҷуб монда пурсид: чаро чунин киноя мекунӣ? ман аз суханҳои ту чизе нафаҳмидам. охир раққосаи моҳир будаиву аз мо пинҳон карда мегуфтӣ ки дар ҳаётат нарақсидаӣ. рақс? тавба, ман дар ҳақиқат дар ҳаётам боре нарақсидаам. о чӣ хел дина дар тӯй будӣ ку? чунон рақсидӣ ки ҳангу нанги мардҳои ба тӯй омада аз ҳайрат канд. ман? боз кӣ мешуд? ман дина дар хона будам, ту чиҳо мегӯӣ? баъди марги модарам ман ба ҷое нарафтам. ҷои кор кофта истодам. дурӯғ нагӯ, ту раққосаи тарабхона ҳастӣ, гуфт дугонааш. боз мегӯям ки ман рақсиданро дӯст намедорам ва дар ягон тарабхона нарақсидам, ҷавоб дод Нозия. ин дафъа бинамад, давида наздат рафта исбот мекунам, фаҳмо? Нозия ба ин суханҳои дугонааш на он қадар аҳамият дод. аммо вақте ки ҳамсоя писар ӯро гап доду ӯ ҷавоби сахт дод, он гоҳ ҳамсоя писар гашта бо истеҳзо гуфт: чӣ ин қадар ноз мекуниву худатро покизаву фаришта мегирӣ? пеши мардҳои бегона ку мерақсиву меҷунбонӣ? аз мо магар шарм медорӣ? мо ҳам пулборонат мекунем. ин суханони ҳамсоя писар якбора ба дили Нозия алов андохту ба дугонааш занг зада пурсид ки дар кадом тарабхона гӯё ӯро дидааст. дар тарабхонаи шикорчӣ. Нозия рӯзи дигар либосҳои азодориашро пӯшиду ба ҳамон тарабхона рафт. аммо он рӯз ҳамонанди ӯ ки раққосаи моҳир буд, навбаташ набуду ба кор наомада буд. Нозия дар ин либоси мотамӣ тамоман ба худаш монанд набуд ва касе ҳам пай набурд ки Закия ба Нозия сахт шабоҳат дорад. Нозия гашта ба хонаашон омад. рӯзи дигар бегоҳӣ боз ба тарабхона рафт. миёни саҳна ду раққоса хиромон мерақсиданд. Нозия бо диққат ба чеҳраи дигарӣ нигоҳ кард. ин духтари зебову ороста ба қавле як себи дукафон ба Нозия монанд буд. Нозия гӯё худашро дар оина медид. худоё, ин духтар ин қадар ба ман монанд аст. мисли ана ҳамон хобӣ дидаам. лолаи сиёҳ ва духтари мисли ман. Закия бо тамоми нозукиҳояш мерақсиду ба касе нигоҳ намекард. Нозия ба ӯ ишора кард ки гап дорад, аммо Закия ба ӯ тамоман аҳамияте надод. Нозия ноилоҷ боз сӯяш ишора кард. ҳа чӣ мегӯӣ? мисли мардҳо ишора карда чашмак мекунӣ. ман як гапи муҳим дорам, илтимос як дақиқа. вақте ки ҳарду дар орави тарабхона танҳо монданд, Нозия рӯмоли калони сиёҳашро аз сар кашиду мӯйҳояшро парешон карда ба Закия нигоҳ карда гуфт: дидӣ чӣ қадар ману ту монандем? Закия ба чеҳраи ӯ бо диққат нигариста қариб ки дод занад. рост гуфтӣ, ин қадар ба ҳам монанд ҳастем. гӯш кун, ҳама имрӯз маро ба ту монанд карда ҳар хел гапҳо мегӯянд, гуфт Нозия. аҳамият надеҳ, ман раққосаям ва бо пули раққосагӣ ҳаётамро ба пеш мебарам. шояд ки шаваршавандаам раққосагии туро дида ба ман монанд карда аз ман гурехта рафта бошад. инашро акнун худат медонӣ, гуфт Закия. дар дунё монандҳо хело зиёданд. хайр, майлаш, ман рафтам, навбати рақси ман аст. рақами телефонатро деҳ, ман занг мезанам. ҳамин тавр онҳо рақами телефони якдигарро гирифта аз ҳам ҷудо шуданд. Нозия ба хона омада дер вақт ба фикри ҳамонандаш банд худро фаромӯш сохт. бовараш намеомад ки одам ба одам ин қадар монанд бошад. медонист ки дугониҳо монанд мешаванд, аммо ду одами ношинос чӣ қадар ба ҳам монанд бошанд надида буд. Нозия акнун ба хулосае омад ки сабаби ҷудоиаш бо Фарид ҳамин раққоса аст. аз байн 3 рӯз гузашту Закия ба Нозия занг зад. Нозия нишониашро дода хоҳиш кард ки ба хонааш биёяд. Закия розӣ шуду ба хонаи Нозия омад. Нозия дид ки Закия ба сар
сатру ба чашмонаш айнаки сиёҳ карда омада буд ва дар ин либос ӯро шинохтан ғайри имкон буд. чаро сатр пӯшидӣ? чунки намехоҳам касе раққоса омад гуфта масхараам кунанд. оҳо, дидӣ чӣ қадар дарднок аст ин суханҳо. монандии ту маро бадбахт кард. шояд маро аз рӯзам пеш мекушӣ. мефаҳмӣ? пар то охир ин касбатро. наметавонам, пул дар кор аст ба ман. падарам сахт касал аст. модар дорӣ? доштам, баромада рафт. падарам бистар аст. мо дар оила 3 нафар ҳастем. хоҳаронам ҳоло хурдсоланд. ба ман пул дар кор аст. мефаҳмӣ? мефаҳмам, аммо ҳайронам ки чаро ту ин қадар шабеҳи ман бошӣ. модарат мабодо бо падари ман шинос набошад? шӯхикунон гуфт Закия. шояд, ҷавоб дод Нозия ва суханони модарашро ба хотир овард ки доимо кӣ будани падарашро пинҳон мекард. Нозия аз хурди яка духтар буду модар доимо дар кор буд. падарашро надида буд. аз модар пурсон мешуд ки падари ӯ куҷост. боре модараш гуфт ки падарат дар ҷангҳои Афғонистон захмдор шуда мурдааст. Нозия бовар карда гириста буд. аммо ҳангоми дар синфи даҳум хонданаш ба гӯшаш суҳбати модараш бо як хешаш расид ки мегуфтанд: шаваратро дидем, занаш боз 2 духтар таваллуд кардааст. номашро нагӯед, безор ҳастам, мегуфт модари Нозия. Нозия давида рафту ба модараш гуфт: модарҷон, падарам зинда будаасту шумо чаро маро фиреб кардед? аммо модар барояш шапотие фароварда он вақт гуфта буд ки номи падаратро нагир, вагарна ҳам худамро мекушаму ҳам туро. то имрӯз Нозия намедонист ки падараш кисту дар куҷо аст. аммо шабҳо дар хобаш орзу мекард ки як боракак падарашро ақаллан дар хоб бубинад, вале симои падарро намедонист ки чӣ гуна аст. модар бошад дар бораи шавараш тамоман гап задан намехост. Нозия ба духтарони падардор нигариста ҳавасаш меомад. дар тасаввуроташ падараш одами қадбаланди мӯҷингила буд. ҳарчанд модараш нақл мекард ки падараш дар Афғонистон вафот кардааст, ӯ бовар намекард. дилаш мегуфт ки падараш зинда аст. ҳамин дам Закия баланд хандида андешаҳои ӯро пароканда кард. чаро ин қадар баланд механдӣ? охир аз дилам яке гузашт ки мабодо ману ту дугоник бошем. не, ин хел мебуд раҳмати модарам нақл мекард. модари ман бошад хеле золим аст, маро тамоман дӯст намедорад, гуфт Закия. фақат падарам дар тарафи ман асту халос. аммо ӯ ҳоло нимтана шуда касалии бистарист. ман маҷбурам ки бо хандаи дурӯғӣ ишва карда бирақсаму пул кор кунам. ман ҳамон рӯз дидам ки дар тарафхона раққосони мардам буданд. онҳо чӣ раққосаанд дар асл? пурсид Нозия. мардҳои зангашта ҳастанд. яъне чӣ хел? дугона, ту аз ҳама чиз қафо монда будаӣ. ин раққосони марди бо ман кор мекардагӣ аслан рафтору хислаташон занона аст. беҳтараш ту ба ман бигӯ ки ақаллан аз интернет дарак дорӣ? не, ман умуман ба интернет сару кор надорам, гуфт Нозия. шаваршавандаат гуфт ки туро ба ман монанд карда аз ту гурехта ба Русия рафтааст? пурсид Закия. ба фикрам сабаби асосӣ ҳамин аст. кани ягон акси шаваршавандаатро ба ман нишонде? ана дидӣ, дар мобайн фариди ман аст. оҳо, хеле ҷавони зебову диданӣ ку? пулдор аст охир? пулаш ба ман лозим нест, ба ман худаш бошад шуд. интизораш мешавам. ту ба ман рақами телефонашро де, ман сабаби туро партофтанашро ҳатман мефаҳмам. ҳоло аз Русия занг назадааст. занг ки зад гап мезанамад. Нозия ба суҳбат овора бо Закия нафаҳмида монд ки рӯз бегоҳ шудааст. Закия он шаб дар хонаи Нозия хоб кард. Нозия шабона ба ӯ албоми аксҳои оилавиашонро нишон дод. акси модари Нозия ба назари Закия хеле шинос намуд. истод дугона, ин акси модарат аст? ҳа, очаҷони ҷавонмаргам аст. худо раҳматаш кунад. аммо ман ин аксро дар куҷое дидаам? аммо ростӣ дар куҷо дида бошам ба хотирам намеояд, вале аниқ медонам ки ин расмро дар куҷое дидаам. ҳамин ки ба ёдам омад мегӯям ки дар куҷо дидам. субҳ Закия бо ӯ хайрухуш карда гуфт ки акнун онҳо мисли апаву хоҳаранд ва зуд бо якдигар мулоқот хоҳанд кард. дугонаҷон, акнун якдигарро дастгирӣ мекунем. дар ҳақиқат дар дунё ҳамонандҳо хеле зиёд ҳастанд. ин кори худо аст.
ту ба ман ақлан почтаи электронии Фаридатро ёфтаде? ман ба ӯ ҳамаашро мефаҳмонам. Нозия нисфирӯзӣ ба хоҳарзодаи Фарид занг зада хоҳиш кард ки нишонии электронии ӯро барояш бидиҳад. баъди 5 дақиқа ба рақами телефонии мобилияш нишони электронии Фаридро хоҳарзодааш ба тариқи смс фиристод. Нозия ба Закия занг зада ин смсро равона кард. Закия вақти холигиаш тариқи телефон ба почтаи электронии Фарид дӯстӣ равон намуд. баъди ним соат ба почтаи электронияш хоҳиши қабули дӯстии ӯ омад. Закия ки дар сайт худро Гулия гуфта муаррифӣ карда буд, Фарид аз кӣ будани ӯ тамоман огаҳӣ наёфт. суҳбати виртуалии онҳо аз ҳамон шаб оғоз ёфт. аввалҳо ҳамчун дӯст гап мезаданд, аммо баъдтар Фарид сахт ба ин духтари ношинос одат кард. Закия ҳам ба акси Фарид нигариста рози дил мекард. боре Закия аз Фарид суол кард ки ягон касро то ин вақт дӯст доштааст ё не. дӯст медоштам, ҳатто дар фотиҳа будем, аммо ӯ ишқи поки маро поймо карда ба фиребу раққосагӣ машғул будаасту ман бехабар. пас гапи Нозия беҳуда набудааст. аз боиси монандии ман ба Нозия ӯ аз баҳри дӯст доштааш баромада ба Русия рафтааст, аз дил гузаронид Закия. барои ҳамин ман ӯро фиреб карда мегӯям ки Нозия дар асл раққоса асту ман не. Фаридро аз худ мекунам. Фарид чанд бор ба ӯ гуфт ки пули чиптаашро фиристад наздаш ба Русия биёяд. Закия ба худ нақша кашид ки ба назди Фарид ба Русия меравад. аммо то ба назди Фарид расидан сирашро ки ӯ дигар кас аст фош намекунад. Закия барои Фарид Гулия буд. Нозия боре ба ӯ занг зада пурсон шуд ки оё дараки Фаридро ёфт ё не. аз куҷо меёбам Фариди туро? ман чунон серкорам ки мондан гир. ният дорам ки ба наздики назди тағоям ба шаҳри Москав равам. агар равӣ, дигар дар атрофи номи ман ҳар хел гапу калочаҳо паҳн намешавад, гуфт Нозия. ҳамин ки расидам зангат мезанам дугона. Закия ба воситаи бонк пули фиристодаи Фаридро гирифту барои худаш чипта харид. Фариди интизор ба қавле Гулияро дар фурудгоҳи ҳавоӣ бо гулҳои сафеди садбарг барои пешвоз баромад. аммо ҳамин ки Закияи ба Нозия як себи дукафон монандро аз дур дид, дар ҷояш аз ҳайрат карах шуда монд. ҳам хурсанд шуду ҳам ғамгин, чунки аз таҳти дил Нозияи азизашро пазмон шуда буд. Закия ки аз аксаш симои Фаридро дида буд, сӯяш хандону шукуфон омада чунин гуфт: салом азизи дилам, чӣ дар ҷояш шах шуда монди? о ин туи Нозия? охир ту тамоман дар бораи интернет тасаввурот надошти ку? ба хотири ишқи ту азизам интернетро ёд гирифтам. раққосагиро партофти чӣ? медонӣ, ин қиссаи дигар аст. рафтем ба хонаат, онҷо ман ҳамаашро ба ту нақл мекунам. вақте ки Закия мисли актрисаҳо нақш бозида худро ба мисли фаришта поку бегуноҳ нишон дода нақл кард ки дар шаҳр мисли худаш ҳамонанд дорад, чеҳраи Фарид дигаргун шуда нобоварона ба ӯ нигарист. вақте ки Закия қасам болои қасам хӯрд, бовар кард. аҷабо, ин хел ҳам мешудааст ки ду одами ношинос инқадар ба ҳам монанд бошанд. ту чӣ ҳол дорӣ? сахт пазмонат шудам. маро бубахш ки барои туро партофта омаданам ин ҳам аз рашк буд. ҳарчанд бо чанд духтар шинос шуда бошам ҳам ҳамеша симои ту пеши назарам буд ва танҳо туро дӯст медоштам. ман ҳам, бо ишваву ноз ҷавоб дод Закия. Фарид гуфт ки агар зид набошад мулло оварда ӯро никоҳ мекунад. Закия зуд розӣ шуд. аммо Фарид ҳис кард ки Закия хеле бешарму густох аст, аммо Нозияи азизаш шармгину бог'урур буд. барои ҳамин аз дил гузаронид ки чаро то ин дараҷа арӯзшавандааш тағйир ёфта бошад. аммо боз аҳамияте надода муллои ҷӯраашро оварда ӯро никоҳ кард. аммо шаби аввал Закияро бо кира наёфт. асабаш вайрон шуда ӯро таънаву маломат кард. гӯш кун Нозия, охир ману ту чанд сол шинос будем. ту ку ғайри ман бо касе гап намезадӣ. ман ку ҳатто ба ту боре даст назадаам. хаёл кардам ки ту худатро барои ман нигоҳ доштаӣ, аммо ту иффати духтариятро кайҳо аз даст додаӣ. маро бубахш Фарид, ҳамаи ин баъди рафтани ту рух дод. як ҷавони авбош маро Закия гуфта ба номусам маҷбурӣ таҷовуз кард. шуд давомашро нақл накун ки ман аз рашк мемирам. дили Фарид аз Закия сиёҳ буд. ким чихел дилаш гувоҳӣ медод ки
ҳамсараш чӣ сири махфие дорад. боре пурсид ки ту ку дар поёни лабат хол надоштӣ ку? ин хол аз куҷо пайдо шуд? Шавараки содаям. охир ҳамаи занҳову духтарҳо лабону абрувону чашмонашонро тату яъне холкӯбӣ мекунанд. ман ҳам баъди рафтани ту ба кошонаи ҳусн рафта дар поёни лабонам холи сунъӣ гузоштам. фарид бори дигар ба чеҳраи ӯ бо диққаттар нигариста баръало дид ки ин холи сиёҳ сунъӣ нест, балки табиӣ аст. аммо охир нозия дар поёни лабонаш холе надошт. ё ӯ аҳамият надода буд, ҳеҷ ба хотираш намеомад. закия пинҳонӣ ба ватан ба нозия занг зада ҳолу аҳволашро пурсон шуд. хубам, шукр. аммо аз фарид паёме нест. дар ин ҷо овоза паҳн шудааст ки гӯё ӯ дар русия занг гирифтааст. ман дар шаҳри москва ҳастам ва корам хело зиёд асту дар бораи фариди ту маълумоте надорам. ту бо фарид аввалин бор дар куҷо шинос шуда будӣ? дар истгоҳи автовокзал. чаро чунин суол додӣ? не ҳам ту, чунки агар раваду дар почтаи электрониям ҷавоб диҳад, аз номи ту посухашро медиҳам. фарид боре дар танҳоӣ аз закия пурсон шуд ки вохӯрии аввалинамон ба ёдат ҳаст? чаро не охир? истгоҳи автовокзал марқади ишқи ману ту мебошад. чӣ тавр он рӯзи муборакро фаромӯш созам? нозия, ватанро ёд кардам. биё баъди иди наврӯз ба ватан меравем ва он ҷо барои хешу таборонамон яктӯи дакаданг мегузаронем. не, ман намехоҳам. ба ман русия писанд омад. дар ватан кор нест охир. охир ман падару модарамро сахт пазмон шудам, гуфт фарид. ман ҳам пазмон шудам. аммо ин дам ба ёдаш омад ки нозия касе надорад. зуд гапро ба дигар тараф бурда гирьякунон гуфт: ман модар доштам, ӯ ҳам рафт. дигар касе надорам. ин тавр нагӯй азизам, ман ҳастам ку. беҳтараш ту як ҳафтаина ба ватан раву зуд баргашта биё. аммо ман як шарти ҷиддӣ дорам. чӣ шарт аст азизам? ту ҳаргиз бо закия ҳамонанди ман во намехӯрӣ, майлаш? хуб шудааст азизам, гуфт фарид. ӯ тамоман ба ман лозим нест. ман раққосаҳоро чашми дидан надорам. чаро ин қадар ба раққосаҳо нафрат дорӣ? охир онҳо ҳам одам ҳастанд ку. моне, ман нафрат дорам ба чунин занҳо. фарид ба ватан парвоз кард. закия ҳангоми хайрухуш таъин кард ки дар бораи ӯ ба модараш чизе нагӯяд. фарид телефона карда ба ватан омада буд. аммо омаду падарро дар бистари беморӣ дарёфт. падар зорӣ карда гуфт ки агар хоҳӣ ки ман аз ту розӣ бимирам, пас зудтар зан бигир, то ман ҳаваси домодии туро бубинам, вагарна аз ин дунё бо армони зиёд меравам. фарид хост бигӯяд ки ӯ аллакай зан дорад, аммо ҳолати падари беморро дида истиҳола кард. падар гуфт ки тақдират бо он дӯстдоштаат набудааст. беҳтараш биё бо ҷани худам хонадор шав. фарид ба хотири падар розӣ шуд ва ба ин тӯи домодӣ тайёрӣ дид. арӯз як хиши дури падараш буд. нозия аз омадани фарид ба ватан дарак ёфта умедвор шуд ки шояд ӯ ба суроғаш биёяд. ду шабу ду рӯз бедорхобӣ кашида чашм ба роҳ буд, аммо аз фарид хабаре набуд. он гоҳ ӯ ба худ қавл дод ки як боракак аз пеши ӯ мегузарад ва дарди дили ӯро мефаҳмад. вақте ки нозия ба хонаи фарид омад, дар саҳни ҳавлӣ аллакай арӯсро ёрёркунон ба хонаи фарид оварда буданд ва базму шодӣ дар авҷ буд. фариди азизаш бо ҷомаи домодӣ мисли шоҳписар буду арӯз дар либоси қадимаи тоҷикона мисли шоҳдухтар буд. наход тӯи домодии фарид бошад. ашки чашмонашро пок карда аз дил гузаронид нозия. ин лаҳза холаи фарид ки нозияро аз наздик мешинохт, ӯро дида ба наздаш омаду салом дод ва ба хона пазироӣ намуд. нозияҷон, хуш омадӣ, даро ба хона. дами дар наисто. раҳмат холаҷон. гирья накун, акнун тақдират ҳамин будааст. ягон духтар бешавҳар намемонад. иншоалло бахти ту ҳам кушода мешавад. не холаҷон, ман танҳо як дил дорам ва он ҳам танҳо фарид буд. бахти бефаридро чӣ кор кунам? даро ба хона. нозия ашкрезон аз ҳавлӣ баромад. пиёда пиёда сари қабри модараш омад. дилашро холӣ кард. оҳ модарҷон, чаро маро бадбахт ба дунё овардӣ? ҳатто кӣ будани падарамро намедонам. фаридро бо ҷону дил дӯст медоштам. ҳозир будам ки аз қафояш ба он гӯшаи дунё биравам. аммо ӯ бевафоӣ кард. доимо худамро назди ӯ
бо пироҳани арӯсӣ тасаввур мекардам. пас ҳамаи ин танҳо орзу будаасту халос. эй сарнавишти қалам ба даст, чаро ба яке зиёдтар бахт тақсим мекуниву ба мани бадбахт кам? фарид баъди зангирӣ боз як ҳафтаи дигар дар ватан монд. закия аз тарсу ҳарос ки сираш фош шудааст ҷуръат намекард ки ба нозия занг бизанад. ҳатто телефонашро кушта партофт. фарид аз хомӯш будани телефони ӯ хавотир шуда ҳарчи зудтар ба русия парвоз кардан мехост. ҳамсари наваш хеле зебо бошад ҳам ҳушу ёди фарид ба закия банд буд. закия бошад дар вақти набудани фарид ба ҷойҳои истироҳатии ин шаҳр рафта сайр мекард. дар яке аз сайрҳояш бо ҷавони озарие шинос шуду ӯ таклифи издивоҷ кард. озаримард хеле бодавлат буду дар шаҳри Москав ва Новосибирск тарабхонаи шахсӣ дошт. закия акнун фикр мекард ки чӣ тавр аз фарид риштаи муҳаббаташро бурида ба назди ин марди сарватманди ошиқаш биравад. ҳанӯз фарид наомада ӯ хатчае навишту аз хонаи иҷораи ӯ баромада рафт. ин марди озарӣ ки шефтаи ӯ гашта буд ӯро ба никоҳи худ дароварда барояш дар маркази шаҳри Москав хона харид. фарид ба хонаи иҷорааш омаду онро холӣ дарёфт. ҳайрон хатчаеро аз рӯи мизи ошхона дарёфт. салом фариди азиз, маро бубахш ки туро фиреб кардам. ман нозия нестам. ман ҳамон закияи раққоса ҳастам ки ту нафраташ дорӣ. нозия хеле духтари боиффат аст ва туро самимӣ дӯст медорад. паноҳат ба худо. фарид ҳайрону сарсон ин номаро гаштаву баргашта мехонду худро дар боли афсона эҳсос мекарду дар дил тавба мегуфт. дар тааҷҷуб монд ки акнун ба кӣ бовар кунад. аз ин бармеояд ки ман аслан бо закия никоҳ кардаам, на бо он нозие ки маҷнунвор дӯсташ медоштам. аммо акнун ман боз зан дорам дар ватан. ман бояд чӣ кор кунам? фарид баъди бевафоии закия тамоман хаставу парешонхотир гашта ба чизе ҳавас надошт. соат ба соат пазмони закия мешуд. дар умқи дилаш ҳис кард ки ӯро дӯст медорад, бениҳоят самимӣ. ҳатто розӣ буд ки ба хотири ӯ аз зани бо тӯй тамошо гирифтааш ҷудо гардад. агар ин лаҳза закия пушаймон наздаш биёяд, ӯ мебахшад. аммо закия бо он марди озарӣ айни замон хушбахту сарватмандона умр ба сар мебурд. фарид ба гӯшаи хаёлашам намеомад. фарид баъди 2 моҳи муҳоҷират сахт дилаш шикаста гардиду боз роҳи ватанро пеш гирифт. ҳамсараш ӯро бо чеҳраи шукуфон пешвоз гирифт. аммо аз чӣ бошад ки дили фарид сиёҳ буду ӯро самимӣ дӯст намедошт. модар дар танҳоӣ насиҳаташ кард ки ба тақдир тан диҳаду ба арӯси наваш меҳру муҳаббаташро дариғ надорад. саломатии падари фарид хеле бад шуд. баъди як ҳафтаи омадани фарид ӯ аз олам чашм пӯшид. фарид баъди маросими гӯру чӯби падарро гузаронидан ба ҷустуҷӯи нозия баромад. нозияро аз кошонаи ҳусн дарёфт. хеле ороставу соҳибҷамол. салом нозияҷон, хуб ҳастӣ? ман ҳам бепадар шудам. худоё чӣ хабари баде? ман ҳозир дарак ёфтам. худо раҳматашон кунад. хеле одами хуб буданд. худат чӣ ҳол дорӣ? ман шукр хуб ҳастам. медонӣ нозия, ман нисбати ту гумони бад бурда ба русия гурехта рафта будам. агар тавонӣ маро бубахш. туро худо бахшад. ман нисбати ту кинае дар дил надорам. арӯсат чӣ хел аст? хуб аст. медонӣ боз як гуноҳи дигар кардам. чӣ хел? ман ҳамонанди ту закияро ба занӣ гирифтам. ман он вақт гумон кардам ки вай ту ҳастӣ. чӣ тавр? кани нақл кун, гуфт нозия. вақте ки фарид тамоми ҳодисаро нақл карда хати закияро нишон дод, нозия чунон асабӣ шуд ки шояд ин лаҳза агар закия наздаш мебуд гулӯяшро буғӣ карда мекушт. рав аз пеши чашмам фарид. зангирият кам буд ки боз ин хабарро ба ман расонидӣ. майлаш нозия, ман меравам. нозия сари қаҳру ғазаб ба хонаи закия равон гардид. мехост ки рафта ба падари закия кӣ будани духтарашро гуфта диҳад. дари ҳавлиро мӯйсафеди асобадасте кушода пурсон шуд ки ба ӯ чӣ дар кор аст. аммо барои нозия дурусттар зеҳн монда ӯро закия гумон карда хушомади духтарам гуфта ба оғӯш кашиду гирьякунон гуфт: даро духтари гурезаам, маро партофтиву рафтӣ. хайрият ки омадӣ, вагарна вақти мурданам чашмонам армонӣ мемонданд. падарҷон! ӯ хост бигӯяд ки аслан ӯ нозия аст, аммо калимаи падарро ки бори аввал ба забон меовард барояш фарабахш буд.
дилаш мегуфт ки каме ҳам бошад нақши Закияро иҷро карда лаззати падардориро бифаҳмад. Нозияро падар ба хона дароварду гуфт: бачаҷонам, дигар маро напарто. ин ҷазои давраи ҷавониам мебошад ки дар пирӣ аз дасти ин зан наосудам. Нозия ба ҳуҷраи пуракс нигариста ногаҳон акси модарашро бо ду духтарча дид. ва ин акси модарам ку? ӯ аз ҷояш парида хесту ба акс дурусттар нигарист. дар акс ду духтари бо ҳам шабоҳат дошта аз ду тарафи модараш меистоданд. падараш суоломез ба ӯ нигариста гуфт: духтарам, модаратро шинохтӣ чӣ? ман ин аксҳоро баровардам то ба ту ҳақиқати зиндагиро нақл кунам. ин зани баъд модари ту нест. модари ту ин зани дар акс будааст. ин духтари ба ту сахт монанд бошад хоҳари дугонӣ ки ту аст. аммо намедонам ки ҳоло ӯ дар куҷо асту ҳамсари собиқам чӣ ҳоле дорад. ин зани бадрашк намегузошт ки ман ба онҳо наздик шавам. пеши чашмони Низоми барҷумонда гузаштаи талхаш падидор гардид. Низом Санамро дӯст дошта ба занӣ гирифта буд. аммо баъди 6 соли зану шавҳарияшон ба зани аз шавҳар ҷудо шуда сахт ошиқ шуду ӯро зани дуввум гирифт. аммо Санам аз ин хиёнати шавҳар дарак ёфта пешаш шарт гузошт ки зани дуюмашро талоқ кунад. аммо Низом баръакс ӯро талоқ карда аз хона баромада рафт. вале баъди 1 моҳи ҷудоияшон Санам тарбияи дугоникояш Закияву Нозияро ӯда накарда ба наздаш омад ва гуфт ки якеро бигирад. Низом шарт гузошт ки ба шарте духтарамро мегирам ки аз баҳраш баромада забонхат нависӣ. зиндагии Санам ки хеле вазнин буд ба ин шарти ӯ розӣ шуда аз баҳри Закия гузашт. ин ақли падар Нозияро аз худ бехуд карду ҳонгозанон гириста аз гардани ӯ оғӯш карда гуфт: падарҷони ман, акнун фаҳмидам ки чаро модарам ягон вақт аксҳои кӯдакии маро нишон намедод. чӣ шуд Закияҷон? падарҷон, ман Закия нестам. ман Нозияи гумгаштаи шумоям. оҳ духтарам. падару духтар то дергаи шаб суҳбат карда нишастанд. акнун бояд Закияро меёфтанду ин хабарро мерасониданд. аммо аз Закия муддати 6 моҳ дараке набуд. Нозия мисли гул шукуфта аз нав дилгармие ба зиндагӣ эҳсос кард. ба дил андеша кард: худоё, ин зиндагӣ ин қадар аҷиб аст. якеро мегираду дигареро медиҳад. якеро гум мекуниву дигареро меёбӣ. ман ишқ гум кардам, аммо падарамро ёфтам. ман хиёнат дидам, аммо хоҳарамро ёфтам. баъди 6 моҳ Закия аз шавҳари озарияш ҷудо шуда пушаймон ба ватан омад. вақте ки аз дарёфти хоҳари дугоникаш огаҳӣ ёфт, ҳам хурсанд шуду ҳам ғамгин. охир ӯ дидаву дониста дӯстдоштаи хоҳарашро фиреб карда зани ӯ шуд. аммо Нозия ӯро ба оғӯш кашида гуфт ки раҳмат ба Фарид ки сабабгори шинос шудани ману ту гардид. зиқ нашав хоҳаракам. асос ману ту якдигарро ёфтем. аммо Фарид туро дар ҳақиқат дӯст медоштааст. не, Нозия, ман ба ӯ хиёнат кардам. ҳаргиз маро намебахшад. Фарид аз бозгашти Закия дарак ёфту худи ҳамон замон ба хонаи онҳо омад. аз Закия хоҳиш кард ки биё бо ҳам аз нав никоҳ кунему зиндагониямонро аз нав рӯи варақи тоза оғоз намоем. ман ку розӣ ҳастам, аммо занат чӣ мегӯяд? гуфт Закия. ӯ дарк кардааст ки ман танҳо туро дӯст медорам. ҳатто розӣ аст ки ҳам туро никоҳ кунаму ҳам бо ӯ зиндагӣ намоям. майлаш, ба хотири ишқам розӣ ҳастам. рӯзи дигар Закия ба бозори корвон рафта барои худаш матоъ хариданӣ шуд. аммо Нозия шаб хобҳои парешон дида буду ҳеҷ дилаш намекашид ки Закия ба бозор равад. Закияҷон, ба бозор нарав. ман шаб боз ҳамон лолаи сиёҳро хоб дидам ки дар рӯи ҳавлиямон шукуфтааст ва дар сафедии рӯз чунон ялаққос мезанад ки гӯё дар ҳавлиямон тамоми хешу таборон ҷамъ шуда бошанд. боз модарамонро хоб дидам ки дар миёни ҳавлӣ рақс дорад ва хурсандӣ дорад ки маро ба шавҳар дода бошад. ту ҳам хурофотпараст будӣ да? гуфт Закия. ин ҳама хоб асту халос. ба ин бофтаҳо ҳаргиз бовар накун. ман бо Фарид аз нав зиндагиро сар карданӣ ҳастам. баъди аз Русия баргаштан ман либосу рӯймоли тоҷикӣ надорам. барои ҳамин рафта аз бозор як матои тоҷикӣ мехарам. биё нарав Закияҷон, ман ба ҷои ту меравам. як бора гапи маро гир. хуб шудааст, ту ба бозор рав, гуфт Закия. аммо матои навбаромади комбахт бароям бихар.
хуб шудааст хоҳараки азизам, гуфт нозия ба назди бозори корвон расиду акнун аз роҳ гузаштанӣ буд ки ба хаёлаш боз ҳамон лолаи сиёҳ расид. ногаҳон мошини калони зил ба мошини сабукрави некси бархӯрду дар мобайни роҳ нозияро зер кард. нозия ҳатто воҳ гуфта натавонист. лолаи сиёҳ пеши чашмонашро гирифт. закия дар маросими ҷанозаи нозия беҳушу беёд дар беморхона мехобиду дам ба дам мегуфт: айби ман аст, ӯ ку хобашро ба ман нақл карда буд, ҷони худашро нисори ман кард. лолаи сиёҳ марги ман буд, аммо ӯ ҷонашро барои ман қурбон сохт.